Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамагӣ таҳсият хунобод бошед. Имрӯз 20 августи соли 2026 марҳамат тамошо кунед. Як бародар аз ноҳияи Муъминобод хоҳиш кардан як бародар молашона реклама кунем. Навори навбатида 32 сар молаш дар фурӯш, 21 таш бародару совлиқҳои бачазоянд, 7 дона гаш қушқорои шишак 3 сол 4 солам дора байшонда. Ҳамин наворда ҳамаш маълуме қушқорои кабуд, қушқорои сия, 7 таш нафари қушқороанд. 21 тагаш бародару совлиқай, совлиқҳои бачазой бинед ки чӣ қадр совлиқҳои хубам дора. 4 тайга модабарай дарашонда. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби молора дар зери навор менависонам, метавонед ки муроҷиат кунед. Боз саволое ки мехоҳед савол кунед аз соҳиби мол пурсон шавед. Масъалаи чанд дона пир доштанаша, чӣ қадр буданашона бинед. Совлиқҳоам совлиқҳои бад нестанд, иншоалло совлиқҳои хубанд. Касе харидорӣ кунад, меҳнат кунад, иншоалло баракат меёбад. Адресо гуфтем ноҳияи Аминобод, хоҳиштон бошад омода аз наздик мебинед. Рақамҳои соҳибша дар зери навор менависонам. Масъалаи нархи навошон 2700 сомонӣ мегӯяд, кам беш муомила мекунад, дастсафка мекунад бародаро. Масъалаи муомиlavу дастсафкаша гуфтем ки рақамҳои соҳибша дар зери навор менависонам, метавонед муроҷиат кунед. 32 сар дар якҷоягӣ. Бори дигар мегӯям ки 7 донаш қушқорои калони майда шишак, 21 та совлиқ, 4 тайга бара.